истиқлолият ин роҳи нав буд, роҳе ки миллати тоҷикро ба ояндаи дурахшон бурд. дар баробари рушди иқтисодию иҷтимоӣ, варзиш бахусус намуди гӯштин ҳамчун рамзи қуввату иродаи мардуми мо пешрафти бесобиқа кард. даво мисолҳои истиқлоли ин таърихи пуршарафи паҳлавонони тоҷик аст ки бо дастовардҳои баланд номи Тоҷикистонро дар ҷаҳони варзиш муаррифӣ намуданд. бо шарофати соҳиби истиқлолии мамлакат ва дастгириҳои пайдарпайи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ ва дастгириҳои ҳамешагии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, соҳаи варзиш дар чанд соли ахир ба маротиб рушд карда истодааст ки инам бошад дар соли 2023 чемпионати гран-при аз рӯи намуди ҷудо, соли 2024 мусобиқаи сатҳи байналмилалии Гранд Слам ва соли 2025 мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ аз рӯи намуди ҷудо бо Гранд Слам, ҳамзамон чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон аз рӯи намуди ҷудо, инчунин як қатор чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ дар пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе баргузор гардид ки инам бошад шаҳодат аз соҳиби истиқлолии мамлакат ва ваҳдати саросарии мамлакатро шаҳодат медиҳад. солҳои аввали истиқлолият бо вуҷуди мушкилот, гӯштин чун рамзи қавӣ будани миллат эҳё гардид. давлат ва ҷомеа дар якҷоягӣ барои рушдаш талош карданд, толорҳои варзишӣ бунёд ёфтанд, мусобиқаҳои миллӣ баргузор шуданд. And the number of members of the international ва паҳлавонон имконият пайдо карданд ки дар саҳнаҳои байналмилалӣ қадам гузоранд. аз соли 1991 баъд аз 3 сол аллакай дар бозиҳои осиёӣ ки дар хилосимаи давлати ҷопон баргузор гашта буд, аз намуди ҷудо ва карате 2 медали биринҷӣ варзишгарони мо ба даст оварданд ки бигем ки дар мусобиқаҳои бонуфуз ин дастоварди хуб буд дар ҳамун давра, дар даврони аввалии истиқлолият. бояд рафти хозмоиро байноват гирад ва инҷо имтиёзи бадан ӯ дасташ боло мешавад. дастовардҳои соҳаи варзиш, албатта гӯштингирӣ, пешравии соҳаи варзиш ва гӯштингирӣ аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва фикр мекунам дастгириҳои ҳукумати мамлакат бевосита пешвои муаззами миллат нисбати варзиш таваҷҷӯҳи хоса менамоянд, алалхусус нисбати намуди миллии варзиш ҳамон гӯштингирӣ ки имрӯз мо ифтихор аз он мекунем ки ин намуди варзиши мо аллакай байналмилалӣ, мақом байналмилалиро гирифт ва дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ гашта истодааст. ба ҳамагон маълум аст ки гӯштингирӣ ҷузъи муҳими ҳуввияти миллӣ ва таърихии қадимии мост. дар даврони истиқлолият ба ҳамагон маълум гардид ки бо дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам
ҷаноби олӣ гӯштини миллӣ яъне гӯштингирӣ ба арсаи байналмилалӣ сабти ном гардида дар даврони истиқлолият мо тавонистем ки зиёда аз 7 мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва як чемпионати осиё ва як чемпионати ҷаҳонро баргузор намоем ки дар чемпионати ҷаҳон зиёда аз 63 давлати ҷаҳон ки ташриф оварданд иштирок карданд ки дар ки мизбони он шаҳри Душанбе буд тавонист ки дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мусобиқа ки мақоми аввалро ба даст биёрад. Ногуфта намонад ки бо дастгириҳои ҳамешагии муҳтарам раиси шаҳри Душанбе бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлолият намуди миллии аҷдодии мо тавонист ки соҳиби либоси миллӣ, либоси ягонаи гӯштингирӣ бо ном Яктак ва бо қоидаҳои нави гӯштингирӣ бо забонҳои хориҷӣ яъне ки ба нашр расад ва ин либос ва ин қоида метавонад ки гӯштингириро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун намуди қадимаи тоҷикон муаррифӣ намояд. гӯштини миллӣ ин мероси фарҳангӣ ва ифтихори мардуми тоҷик аст. дар даврони истиқлол бо дастгирӣ бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон ин варзиши аҷдодӣ ҷаҳонӣ шуд. тоҷикистон мизбони аввалин чемпионати осиё ва ҷаҳонро оид ба гӯштингирӣ ба уҳда гирифт ва паҳлавонони тоҷик бо натиҷаҳои назаррас дар ин мусобиқа ҳунарнамоӣ нишон доданд. бо дастгириҳои пайдарпайи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Малӣ соли 2022 намуди гӯштингирӣ ки хос моли тоҷик аст соли 2022 мақоми байналмилалиро касб кард ки инам бошад дар варзиши мамлакат як такони ҷиддӣ дод. дар даврони пеш аз истиқлолият мо хеле ҷавон будем ва шоҳиди он будем ки гӯштини миллии гӯштингирӣ на аз либоси ягонаи худ, на аз қоидаи ягонаи худ, на аз доварони касбии ягонае ки ҳамчун намуди миллӣ шинохта мешуданд ба чашм яъне ки кам дида мешуд. айни замон аз 10-15 доваре ки дар даврони пеш аз истиқлолият доварӣ мекарданд, айни замон дар даврони истиқлолият мо дида метавонем ки зиёда аз 30 довари касбӣ дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ва зиёда аз 26 довари дараҷаи байналмилалӣ ки дорои сертификатҳои BC яъне ки гаштааст берун аз кишвар дороанд. мо гуфта метавонем ки имрӯз гӯштини миллӣ бо дастгириҳои ҳамешагии муҳтарам ҷаноби олӣ бо дастгириҳои муҳтарам раиси шаҳр ва Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон гӯштингирӣ дар арсаи байналмилалӣ яъне ки рушд карда истодааст ва зиёда аз 72 давлат айни замон яъне ки федератсия таъсис дода аз рӯи намуди гӯштингирӣ кор ва фаъолият бурда истодаанд. имрӯз гӯштини миллӣ ба воситаи фестивалҳо ва мусобиқаҳои байналмилалӣ ба ҷаҳон муаррифӣ шуда паҳлавонони мо собит намуданд ки суннатҳои ниёгонро пос медоранд. аз рӯи тақвими чорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар якҷоягӣ бо Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар соли равон зиёда аз 18 мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ ба нақша гирифта шудааст ки айни замон 7таи он баргузор гардидааст. Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ зиёда аз 4 мусобиқаи сатҳи байналмилалиро ба нақша гирифтаанд ки айни замон 2таи онҳо баргузор гардид, аз он ҷумла ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ва ҷоми Наврӯз яъне ки баргузор гардид. боқӣ монда мусобиқаҳое ки ҳастанд ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва чемпионати Осиё мебошанд ки дар тӯли сол яъне ки гузаронида мешаванд. мо метавонем имрӯз чӣ дар дохили ҷумҳурӣ ва чӣ берун аз ҷумҳурӣ чӣ бахшида ба истиқлолияти давлатӣ, чӣ бахшида ба рӯзҳои
таърихӣ метавонем мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ баргузор намоем. پرچمی میهن در عرصه جهانی از حرکت اینجا باید نیستیم با استقلالیت این یک بگم که یک مقدسات بزرگ است، چون که هر یک در ورزش باشد هر یک ورزشگر میتواند که مستقیما دولت و ملت خود رو معرفی کند در مسابقات بین المللی در عرصه جهانی. دستاورد نتیجه های خیلی بزرگ برای گشتنی جودو و ما داد میدیم. جودو همچون ورزشی رشد یافته در تاجیکستان به سطح جهانی برآمد. رسول باقیف اولین شده مدال المپی را به تاجیکستان آورد و تاریخی نو ساخت. Независимость республики дала нам возможность участвовать на международных соревнованиях и представлять нашу любимую республику. Очень часто мы участвовали в международных лагерях и на соревнованиях. В годы независимости у нас появились медали, а с приходом президента Федерации дзюдо Таджикистана, уважаемого Исмаили Махмадзоир, дзюдо стал суперпопулярным. Темур Рахимов, паҳлавони шӯҳратёри кишвар, Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ба мисоли бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон ва мусобиқаҳои фасли ҷаҳонии ҷудо ифтихорманд сохт ва ҳамеша дар қатори беҳтаринҳои ҷаҳон қарор дорад. истиқлолият бузургтарин ва муҳимтарин рӯйдоди сиёсӣ дар давлатдории тоҷикон ва тоҷикистони азиз мебошад ва бинед ки дигар давлатҳо орзу мекунанд ки ба мисли мо давлати соҳибистиқлол тинҷу ором бошанд ва шукронаи ҳамин давлату ҳамин миллат мекунем ки мо давлати соҳибистиқлол ҳастем ва мо дар мусобиқаҳои бонуфуз яъне бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон рафта иштирок мекунем ва ба мо муяссар мешавад ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. Инчунин Сомон Маҳмадбеков, Эмомалӣ Нуралӣ, Обид Ҷебов, Комроншоҳи Устопирён, Беҳрӯз Хоҷазода ва чандин нафарони дигар баҳри муаррифӣ кардани варзиши мамлакат то ҳол дар талош ҳастанд. ин ҳама бо талошҳои пайвастаи варзишгарон ва дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти мамлакат имконпазир гардид. даврони соҳибистиқлолӣ мо тавонистем ки мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳониро қабул кунем дар пойтахти азизамон бо дастур ҳидоятҳои асосгирои сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Султан Эмомалӣ ки ин чорабиниҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ дар давлати азизи мо баргузор гардид. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон таҳти роҳбарии Исмоили Маҳмадзоир бо ташкили курсҳои омӯзишӣ ва мусобиқаҳо шароити мусоиди рушдро фароҳам оварданд. бинед ки тӯли 3 соли охир рушди ҷудои мамлакат бениҳоят баланд шуд, зеро вақте ки раиси Федератсияи ҷудои мамлакат муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир интихоб гардиданд, таваҷҷӯҳи онҳо бениҳоят ба нисбати ҷудокорон зиёд шуд ва вақте ки мо ғолиби мусобиқаҳои бонуфуз мегардем, моро қадршиносӣ мекунанд ва бинед ки тӯли чанд соли охир аз тамоми мусобиқаҳои бонуфуз сар карда аз бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон, бозиҳои осиёи қаҳрамонии осиё, гранд-сламҳо, медалҳоро пай дар пай мо ба хазинаи давлат овардем.
ин самараи неки роҳбари федератсия мебошад. гӯштини самбо низ аз варзишҳои ифтихории мо аст. беҳрӯз хоҷазода, хушқадам хусравов ва акмалиддин каримов паҳлавонони шӯҳратёри ин риштаи варзиш дар давоми соҳибистиқлолии кишвар ба ҳисоб мераванд. дар қатори инҳо чандин нафарони дигар тавонистанд ки дар мусобиқаҳои бонуфуз кишвари моро муаррифӣ кунанд. инчунин гӯштини кураш ҳам ҳамчун як намуди варзиши маъмул дар кишвари мо рушд ёфт ва паҳлавонони тоҷик аз осиёву ҷаҳон бо медалҳои ифтихорӣ баргаштанд. خیلی که ما شاهد هستیم مخصوصا در شهر دوشنبه در همه جاها میدانچه های ورزشی زال های زمانوی با یک شرایط خوب مهیا گشتند که ما جوانان باید در تربیه نسل نورس یگان با ما یگان مانعگی نیست. ما باید فقط کار کنیم، صادقانه مشق کنیم و نتیجه خوب را به دست بیاریم. گوشتین طرزی озод ва юнонорумӣ дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба марҳилаи тозаи рушд ворид гашта, варзишгарони тоҷик дар арсаҳои бузурги ҷаҳонӣ аз бозиҳои олимпӣ то чемпионати ҷаҳон ва мусобиқаҳои қидавӣ бо натиҷаҳои арзанда шарафёб гардиданд. зери сиёсат ва роҳнамоии хиратмандонаи пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давоми соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон мардуми сарбаланди тоҷик тавонист ба дастовардҳои варзишии бузург ноил гардад. аз он ҷумла варзишгарони мо тавонистанд ки дар ин муддат дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок намуда натиҷаҳои назаррас ба даст биёранд. аз он ҷумла мана дар соли 2024 абдулмаҷид курдиев дар мусобиқаи ҷаҳонӣ аз намуди тарзи озод иштирок намуда соҳиби медали биринҷӣ гардид ва инчунин виктор расадин ки дар соли 2024 дар олимпиадаи дар шаҳри париж гузашта буд иштирок намуда соҳиби ҷои панҷум гардид. инчунин солҳои охир зери роҳнамоии роҳбарияти федератсия, махсусан талошҳои ҷамшед машрабзода, варзишгарони тоҷик метавонанд ҳам миёни наврасон, ҳам миёни ҷавонон ва инчунин миёни калонсолон ба дастовардҳои нави таърихӣ даст ёфта саҳифаи тозаеро дар китоби варзиши мамлакат боз кунанд. айни ҳол мо дар федератсия варзишгарони мо махсусан варзишгарони навраси мо хеле тамринҳои хуб карда истодаанд ва аллакай мо як имтиёз барои иштирок аз намуди тарзи озод барои роҳхат барои иштирок дар олимпиадаи соли 2025 байни ҷавонон роҳхат дорем. инчунин ман аз пеш истода дар соли 2025 чемпионати ҷаҳон ки моҳи октябр баргузор мегардад тими гӯштингирони тоҷик аллакай тамринҳоро оғоз карданд ва тайёрии ҷиддӣ барои иштирок намудан ва ноил гардидан ба ҷойҳои намоён дар ин мусобиқа омодагии худро дида истодаанд. рушди гӯштин бидуни дастгирии роҳбарияти мамлакат ғайримумкин буд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сиёсати варзишпарваронаи худ ҳамеша паҳлавононро дастгирӣ намуданд. раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ки худ аз пешсафони варзиш мебошанд, бо бунёди толорҳои муосир ва баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ дар рушди намудҳои гӯштин саҳми назаррас гузоштанд. тамоми варзишгарони тоҷикистон ҳозир ин шароитҳое ки ҳозир дар оно аст дар пеш вақт набуд. ҳам шароити молиявишон хуб аст, ҳам толорҳои варзиши замонавӣ аст.
шукронаи ҳамин соҳиб истиқлолӣ мамлакат кунанд, шукронаи тинҷи амонӣ мамлакат кунанд, фақат меҳнат кунанд, миллати тоҷико дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ кунанд. варзишгарони мо бо заҳматҳои соф ва иродаи шикастнопазир исбот карданд, ки тоҷикон ворисони паҳлавонони номдори таъриханд.